Салому алейкум ба ҳама. Дар гидрокарбонати натрий кадом намуди бандҳои химиявӣ мавҷуд аст? Ионӣ ва квалентӣ. Дар гидрооксиди натрий кадом намуди бандҳои химиявӣ мавҷуд аст? Ионӣ ва квалентӣ. Бандҳои химиявӣ дар молекулаи кадом модда танҳо ионӣ аст? Варианти А. Бандҳои химиявӣ дар молекулаи кадом модда танҳо квалентӣ қутбнок аст? Варианти С. Бандҳои химиявӣ дар молекулаи кадом модда танҳо квалентии қутбнок аст? Варианти Б. Моддаеро муайян кунед, ки банди ионӣ дорад. Варианти А. Байни атомҳои элементҳое ки рақамҳои тартибиашон 11 ва 9 аст, кадом банди химиявӣ ҳосил мешавад? Варианти Б. Ионӣ. Дар кадом қатор ҳамаи моддаҳо банди квалентии қутбнок доранд? Варианти А. Дар молекулаи фосфати калсий чанд банди химиявии ионӣ мавҷуд аст? Варианти А. 6. Дар молекулаи фосфати магний чанд банди химиявии ионӣ мавҷуд аст? Варианти А. 6. Дар ҳосил кардани бандҳои химиявии молекулаи нитроген чанд электрон иштирок мекунад? Варианти Д. 6. Дар ҳосил кардани бандҳои химиявии молекулаи оксиди карбон 4 чанд электрон иштирок мекунад? Варианти А. 8. Дар ҳосил кардани бандҳои химиявии молекулаи оксиди силисий 4 чанд электрон иштирок мекунад? Варианти С. 8. Бандҳои молекулаи кислотаи карбонатро муайян кунед. Варианти С. 5 банд ва 1 пи банд. Кадом модда панҷараи кристаллии ионӣ дорад? Варианти С. Хлориди калий. Панҷараи кристаллии кадом модда атомӣ аст? Варианти А. Алмос. Панҷараи кристаллии кадом модда молекулавӣ аст? Варианти А. Ях. Қатори электролитҳои қавиро муайян кунед. Варианти Д. Қатори электролитҳои заифро муайян кунед. Варианти Б. Қатори электролитҳои қавиро муайян кунед. Варианти Б. Аз моддаҳои нитрати натрий, хлориди калий, этанол, глюкоза, сулфати натрий ва ацетон чандтоашон ба электролитҳо мансуб мебошанд? Варианти Б. С. Кадом моддаҳо ба электролитҳо мансуб аст? Варианти С. Кислотаи хлорид ва нитрати калий. Диссоциатсияи кислотаи ортофосфат аз рӯи зинаи дуюм мувофиқи кадом муодила мегузарад? Варианти Д. Дар вақти диссоциатсияи як моли кадом модда миқдори зиёдтари ионҳои натрий ҳосил мешавад? Варианти С. Фосфати натрий. Ҳангоми диссоциатсияи як моли кадом модда миқдори зиёдтари ионҳои хлор ҳосил мешавад? Варианти А. Хлориди алюминий. Ҳангоми диссоциатсияи кадом модда дар маҳлули оби ионҳои манфизаряд нисбат ба мусбатзаряд зиёдтар ҳосил мешаванд? Варианти Б. Нитрати магний. Миқдори зиёдтарин ионҳои гидроксид минус дар маҳлули оби 0,1 кадом модда мавҷуд аст? Варианти С. Миқдори зиёдтарини ионҳои гидроген плюс протон дар маҳлули оби 0,1 кадом модда мавҷуд аст? Варианти Д. Миқдори зиёдтарини ионҳо дар маҳлули оби 0,1 кадом модда мавҷуд аст? Варианти С. Ҳангоми диссоциатсияи пурраи 2 мол хлориди алюминий чанд мол ионҳо ҳосил мешавад? Варианти С. 8. Ҳангоми диссоциатсияи пурраи 2 мол сулфати хром 3 чанд мол ионҳо ҳосил мешавад? Варианти Б. 10. Ҳангоми диссоциатсияи пурраи 2 мол нитрати оҳан 3 чанд мол ионҳо ҳосил мешавад? Варианти С. 8. Ҳангоми ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо намаки ҳалшаванда ҳосил мешавад? Варианти А. Ҳангоми ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо намаки ҳалшаванда ҳосил мешавад? Варианти Б. Ҳангоми ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо намаки ҳалшаванда ҳосил мешавад? Варианти А. Бо ёрии кадом реактив маҳлули обии сулфати калий нитрати магнийро фарқ кардан мумкин аст? Варианти Б. Бо ёрии кадом реактив маҳлулҳои обии бромиди натрий ва карбонати калийро фарқ кардан мумкин аст? Варианти С. Бо ёрии кадом реактив маҳлулҳои обии нитрати барий ва нитрати натрийро фарқ кардан мумкин аст? Варианти Д. Бо ёрии кадом реактив маҳлулҳои обии хлориди натрий ва карбонати натрийро фарқ кардан мумкин аст? Варианти Б. Бо ёрии кадом реактив маҳлулҳои обии хлориди натрий ва нитрати натрийро фарқ кардан мумкин аст?
варианти Б. бо ёрии кадом реактив маҳлулҳои обӣ хлориди натрий ва хлориди магнийро фарқ кардан мумкин аст? Варианти Д. кадом моддаҳо дар маҳлулҳои обӣ метавонанд якҷоя вуҷуд дошта бошанд? Варианти С. хлориди калсий ва нитрати натрий. кадом моддаҳо дар маҳлулҳои обӣ метавонанд якҷоя вуҷуд дошта бошанд? Варианти С. хлориди натрий ва нитрати калий. кадом моддаҳо дар маҳлулҳои обӣ метавонанд якҷоя вуҷуд дошта бошанд? Варианти Д. сулфати натрий ва хлориди калий. массаи молярии таҳшинеро ки ҳангоми ба ҳамтаъсирии маҳлулҳои бромиди калсий ва нитрати нуқра ҳосил мешавад, муайян кунед. Варианти А. 188 грамм мол. массаи молярии электролити заиферо ки ҳангоми ба ҳамтаъсирии маҳлулҳои нитрати азот ва гидроксиди калсий ҳосил мешавад, муайян кунед. Варианти Б. 18 грамм мол. массаи молярии электролити заиферо ки ҳангоми гидролизи сулфати аммони ҳосил мешавад, муайян кунед. Варианти Б. 35 грамм мол. массаи молярии газеро ки ҳангоми ба ҳамтаъсирии маҳлулҳои сулфати аммони ва гидроксиди калий ҳосил мешавад, муайян кунед. Варианти Б. 17 грамм мол. массаи молярии газеро ки ҳангоми гидролизи сулфиди алюминий ҳосил мешавад, муайян кунед. Варианти Д. 34 грамм мол. массаи молярии газеро ки ҳангоми гидролизи фосфиди калсий ҳосил мешавад, муайян кунед. Варианти С. 34 грамм мол. дар байни кадом ионҳо реаксия то ба охир мегузарад? Варианти Б. реаксияи байни кадом ионҳо то ба охир мегузарад? Варианти А. реаксияи байни кадом ионҳо намегузарад? Варианти С. муодилаи мухтасари ионии ба реаксияи байни кадом ду модда мувофиқат мекунад? Варианти С. муодилаи мухтасари ионии ба реаксияи байни кадом ду модда мувофиқат мекунад? Варианти Д. муодилаи мухтасари ионии ба реаксияи байни кадом ду модда мувофиқат мекунад? Варианти С. муодилаи мухтасари ионии реаксияи байни гидроксиди магний ва кислотаи нитратро муайян кунед. Варианти С. муодилаи мухтасари ионии реаксияи байни гидроксиди синку ва нитрати азотро муайян кунед. Варианти Б. муодилаи мухтасари ионии реаксияи байни гидроксиди калий ва кислотаи нитратро муайян кунед. Варианти С. дар муодилаи мухтасари ионӣ байни маҳлулҳои нитрати магний ва гидроксиди калий суммаи коэффициентҳо ба чанд баробар аст? Варианти Б4. дар муодилаи мухтасари ионӣ байни маҳлулҳои нитрати баррий ва сулфати калий суммаи коэффициентҳо ба чанд баробар аст? Варианти А3. дар муодилаи мухтасари ионӣ байни маҳлулҳои хлориди алюминий ва гидроксиди натрий суммаи коэффициентҳо ба чанд баробар аст? Варианти Д5. ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо ба муодилаи мухтасари ионии ифода меёбад? Варианти Д. ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо бо муодилаи мухтасари ионии ифода меёбад? Варианти Б. ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо ба муодилаи мухтасари ионии ифода меёбад? Варианти А. бо ҳосилкунии асосии қавӣ кадом намак ба гидролиз дучор мешавад? Варианти А. бо ҳосилкунии асосии қавӣ кадом намак ба гидролиз дучор мешавад? Варианти Д. бо ҳосилкунии кислотаи қавӣ кадом намак ба гидролиз дучор мешавад? Варианти Д. маҳлули обии кадом модда муҳити нейтрал дорад? Варианти Д. маҳлули обии кадом модда муҳити ишқорӣ дорад? Варианти С. маҳлули обии кадом модда муҳити турш дорад? Варианти Д. маҳлули обии кадом модда муҳити турш дорад? Варианти Д. сулфати алюминий. маҳлули обии кадом модда муҳити ишқорӣ дорад? Варианти Д. карбонати натрий. дар маҳлули обии кадом модда рангу лакмус тағйир намеёбад? Варианти А. дар маҳлули кадом намак pH 7 аст? Варианти Б. дар маҳлули кадом намак pH хурди 7 аст? Варианти Д. дар маҳлули кадом намак pH калони 7 аст? Варианти Д.
дар маҳлули обӣ кадом модда ранги лакмус сурх мешавад? Варианти А. Нитрати алюминий. дар маҳлули обӣ кадом модда ранги лакмус кабуд мешавад? Варианти А. Карбонати натрий. дар маҳлули обӣ кадом модда ранги лакмус бунафш аст? Варианти Б. Хлориди калсий. кадом модда ба сифати нурии минералӣ истифода мешавад? Варианти Б. кадом модда ба сифати нурии минералӣ истифода мешавад? Варианти Б. кадом модда ба сифати нурии минералӣ истифода мешавад? Варианти Д. ҳиссаи массаи элементи ғизоӣ дар кадом нурии минералӣ зиёд аст? Варианти Д. Карбамид. ҳиссаи массаи элементи ғизоӣ дар кадом нурии минералӣ зиёдтар аст? Варианти Б. Нитрати аммоний. ҳиссаи массаи элементи ғизоӣ дар кадом нурии минералӣ камтар аст? Варианти Б. Нитрати натрий. моддае ки аз се элемент ташкил ёфтааст. Варианти Д. Кислотаи нитрат. моддае ки аз се элемент ташкил ёфтааст. Варианти С. Кислотаи сулфат. моддае ки аз се элемент ташкил ёфтааст. Варианти А. Карбонати натрий. кадом элемент дар пайвастҳояш дараҷаи оксидшавии доимиро зоҳир мекунад? Варианти Д. Фтор. дараҷаи ҳадди аксари максималии оксидшавиро сулфур дар модда зоҳир мекунад. Варианти Б. Сулфати калий. дараҷаи ҳадди аксари максималии оксидшавиро фосфор дар кадом модда зоҳир мекунад? Варианти С. Фосфати калсий. дар кадом модда сулфур дараҷаи олии оксидшавии имконпазирро зоҳир мекунад? Варианти С. дар кадом модда нитроген дараҷаи оксидшавии баландтаринро дорад? Варианти С. дар кадом пайваст гидроген дараҷаи оксидшавии манфӣ дорад? Варианти Б. дар кадом модда карбон дараҷаи оксидшавии мусбатро дорад? Варианти Б. дар кадом пайвастҳо дараҷаи оксидшавии нитрогени ахела аст? Варианти А. дар кадом пайвастҳо хром дараҷаи оксидшавии +3 ва +6-ро мувофиқан зоҳир мекунад? Варианти Д. дар кадом пайвастҳо дараҷаи оксидшавии сулфур мувофиқан +4 ва +6 мебошад? Варианти Д. дар кадом пайвастҳо нитроген дараҷаҳои оксидшавии +4 ва +5-ро мувофиқан зоҳир мекунад? Варианти Б. дар пайвасти элементи X-ро муайян кунед. Варианти Д. дар пайвасти элементи X-ро муайян кунед. Варианти А. дар пайвасти элементи X-ро муайян кунед. Варианти Б. дар пайвастҳои элементҳои X ва Y мувофиқан кадоманд? Варианти Д. дар пайвастҳои элементҳои X ва Y мувофиқан кадоманд? Варианти Б. дар пайвастҳои элементи X ва Y мувофиқан кадоманд? Варианти С. моддаҳои оксиди калий ва нитрати натрийро мувофиқан чӣ мебошанд? Варианти С. Оксиди асоси ва намак. моддаҳои сулфати натрий ва гидроксиди натрий мувофиқан чӣ мебошанд? Варианти А. намак ва асос. моддаҳои нитрати калсий ва бромид мувофиқан чӣ мебошад? Варианти А. намак ва кислота. дар кадом реаксия атоми хром оксидкунанда аст? Варианти А. дар кадом реаксия атоми нитроген барқароркунанда аст? Варианти С. дар кадом реаксия атоми нитроген оксидкунанда аст? Варианти Д. атоми нитроген дар кадом реаксия барқароркунанда аст? Варианти А. атоми манган дар кадом реаксия барқароркунанда аст? Варианти Д. атоми сулфур дар кадом реаксия барқароркунанда аст? Варианти С. дар кадом реаксия диоксид сери оксидкунанда аст? Варианти А. дар кадом реаксия оксиди феррум оксидкунанда аст? Варианти Б. дар кадом реаксия оксиди сери барқароркунанда аст? Варианти С. дар кадом реаксия сулфур оксидкунанда аст? Варианти Д. дар кадом реаксия карбон оксидкунанда аст? Варианти Б. дар кадом реаксия нитроген оксидкунанда аст? Варианти Д. дар маҳлул консентратсияи баробари катионҳои мавҷуд аст. ҳангоми электролиз дар кадом металл дар навбати аввал ҷудо мешавад? Варианти А.
дар маҳлул консентрасияи баробари катионҳои мавҷуд аст. ҳангоми электролиз дар катод кадом металл дар навбати аввал ҷудо мешавад? Варианти А. дар маҳлул консентрасияи баробари катионҳои мавҷуд аст. ҳангоми электролиз дар катод кадом металл дар навбати охир ҷудо мешавад? Варианти Д. ҳангоми электролизи маҳлули обӣ кадом модда дар катод металл ки дар анод галоген ҷудо мешавад? Варианти Д. ҳангоми электролизи маҳлули обӣ кадом модда дар катод ҳидроген ва дар анод оксиген ҷудо мешавад? Варианти С. ҳангоми электролизи маҳлули обӣ кадом модда дар катод металл ва дар анод оксиген ҷудо мешавад? Варианти Д. суммаи коэффициентҳоро дар модулаи реаксияи нейтрализатсияи пурраи ё бед. Варианти Д. 12. суммаи коэффициентҳоро дар модулаи реаксияи нейтрализатсияи пурраи ё бед. Варианти С. 12. суммаи коэффициентҳоро дар модулаи реаксияи нейтрализатсияи пурраи ё бед. Варианти А. 8. кадом металл аз маҳлули сероби кислотаҳо ҳидрогенро фишурда мебарорад? Варианти А. 5. кадом металл бо кислотаи сероби хлорид ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. рӯҳ. кадом металл ҳам ба кислота ва ҳам ба ишқорҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. рӯҳ. мис бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. нуқра ба кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. тилло ба кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. бо калсий дар ҳарорати хона кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. бо фосфори сафед дар ҳарорати хона кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. бо магний дар ҳарорати хона кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. дар ҳарорати хона кадом ғайриметалл бо калий ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. дар ҳарорати хона кадом металл бо бром ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. кадом моддаҳо дар ҳарорати хона бо об ба реаксия дохил мешаванд? Варианти С. бо оҳан кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешаванд? Варианти Б. бо магний кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешаванд? Варианти Б. бо мис кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешаванд? Варианти Б. бо маҳлули кадом модда оксиди алюминий ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. бо кадом модда оксиди хром ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. оҳан бо маҳлули кадом модда ба реаксия дохил намешавад? Варианти А. ҳидроксиди калий. аз ба ҳамтаъсирии кадом оксид ва об асос ҳосил мешавад? Варианти А. аз ба ҳамтаъсирии кадом оксид ва об кислота ҳосил мешавад? Варианти Д. аз ба ҳамтаъсирии кадом оксид ва об кислота ҳосил мешавад? Варианти А. оксиди фосфор 5 бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. оксиди фосфор 5 бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. бо кадом моддаҳо оксиди фосфор 5 ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. оксиди калсий ва об. оксиди сулфур 6 бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. оксиди карбон 4 бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. кадом моддаҳо бо оксиди карбон 4 таъсир мекунанд? Варианти А. кадом моддаҳо бо оксиди фосфор 5 таъсир мекунанд? Варианти А. кадом моддаҳо бо оксиди магний таъсир мекунанд? Варианти Д. калсий бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. ҳангоми ҳалкунии кадом модда дар об кислота ҳосил мешавад? Варианти Д. ҳангоми ҳосилкунии кадом модда дар об асос ҳосил мешавад? Варианти А. ҳангоми ҳалкунии кадом модда дар об кислота ҳосил мешавад? Варианти Б. кислотаи нитрат бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. кислотаи хлорид ба кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. кислотаи сулфат ба кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. кислотаи сероби сулфат ба кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. кислотаи сероби нитрат ба кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. кадом моддаҳо бо кислотаи хлорид ба реаксия дохил намешаванд? Варианти С. кислотаи фосфат бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешаванд? Варианти Б.
кислотаи нитрат бо кадом моддаҳо баръякса дохил мешавад? Варианти Б. кислотаи сулфит бо кадом моддаҳо баръякса дохил мешавад? Варианти С. аз ба ҳамтаъсирии кадом модда ва об ишқор ҳосил мешавад? Варианти Д. аз ба ҳамтаъсирии кадом модда ва об ишқор ҳосил мешавад? Варианти А. аз ба ҳамтаъсирии кадом модда ва об ишқор ҳосил мешавад? Варианти С. ҳидроксиди калий бо кадом моддаҳо баръякса дохил мешавад? Варианти Д. ҳидроксиди натрий бо кадом моддаҳо баръякса дохил мешавад? Варианти Д. ҳидроксиди магний бо кадом моддаҳо баръякса дохил мешавад? Варианти Д. кадом модда ҳам ба гидроксиди калий ва ҳам бо хлориди гидроген ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. кадом модда ҳам бо гидроксиди натрий ва ҳам бо сераи кислота ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. кадом модда ҳам бо гидроксиди натрий ва ҳам бо азотной кислота ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. моддаҳое ки дар ҳар яки он бо маҳлули гидроксиди натрий ба реаксия дохил мешавад муайян кунед. Варианти Д. моддаҳоеро ки дар ҳар яки он бо маҳлули гидроксиди натрий ба реаксия дохил мешавад муайян кунед. Варианти С. моддаҳоеро ки ҳар яки он бо маҳлули гидроксиди калий ба реаксия дохил мешавад муайян кунед. Варианти А. дар кадом реаксия имкони ҳосил шудани намаки асосӣ мавҷуд аст? Варианти Д. дар кадом реаксия имкони ҳосил шудани намаки асосӣ мавҷуд аст? Варианти С. дар кадом реаксия имкони ҳосил шудани намаки асосӣ мавҷуд аст? Варианти Б. ҳангоми кадом реаксия имкони ҳосил шудани намаки турш мавҷуд аст? Варианти Б. ҳангоми кадом реаксия имкони ҳосил шудани намаки турш мавҷуд аст? Варианти А. ҳангоми кадом реаксия имкони ҳосил шудани намаки турш мавҷуд аст? Варианти С. ҳангоми ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо намак ҳосил мешавад? Варианти Б. ҳангоми ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо намак ҳосил мешавад? Варианти Б. ҳангоми ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо намак ҳосил мешавад? Варианти Б. ҳангоми таҷзияи кадом модда оксидҳои асосӣ ва кислотагӣ ҳосил мешавад? Варианти Д. ҳангоми таҷзияи кадом модда оксидҳои асосӣ ва кислотагӣ ҳосил мешавад? Варианти Б. ҳангоми таҷзияи кадом модда оксиди амфотери ҳосил мешавад? Варианти Д. гидроксиди хром. С. кадом модда бо хлориди оҳан ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. кадом модда бо хлориди аммоний ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. кадом модда бо бромиди мис ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. сулфити натрий бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. аммиак ба кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. кислотаи хлорид бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. аз таъсири кадом модда гидроксонитрати калсий ба нитрати калсий табдил меёбад? Варианти Д. аз таъсири кадом модда гидросулфати натрий бо сулфати натрий табдил меёбад? Варианти Б. дар натиҷаи реаксияи байни кадом моддаҳо хлориди оҳанро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти Б. дар нақшаи табдилот моддаи X-ро муайян кунед. Варианти С. дар нақшаи табдилот моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. дар нақшаи табдилот моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Д. дар ҳолати реаксия намегузарад, аммо металли X-ро муайян кунед. Варианти Б. дар ҳолати реаксия намегузарад, аммо металл X-ро муайян кунед. Варианти С. дар ҳолати реаксия намегузарад, аммо металл X-ро муайян кунед. Варианти Б. дар ҳолати реаксия намегузарад, аммо элементи X-ро муайян кунед. Варианти Б. 1 миллион чизе мебошад, элементи X-ро муайян кунед. Варианти А. дар ҳолати реаксия намегузарад, аммо элементи X-ро муайян кунед. Варианти Д. дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян кунед. Варианти С. аммиак ва гидроксиди натрий.
хайр дӯстон, насиб бошад. Дар оянда давомашро партофтан мегирем. Дар канал аз дигар фанҳо ҳам мавҷуд аст. Дар плейлист Маркази Миллии Тестӣ аз дигар фанҳоро шумо метавонед озодона дарёфт кунед. Хайр, то боздид.